ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Видеои мо сар мешавад аз саҳари рӯз, ранги ҳарвақта соат 8 саҳара мо Садиқ мактаб рафтесем. Берун ҳам қадар хунуки сахт, нигоҳ кунед то дарахтҳо сафед шидагӣ шаво аюс мекуна ҳаво. Манда справка бурдисам заявление бигем. Бачама як рӯз набурдум, саҳар хунук буд, Садиқ набурдум. Манда занг задан ки бачат барои чӣ наомад Садиқ, касала ягон чия, негуфтум бачаам созай. Гуфт ки барои ҳамин як рӯз ту заявление навис, фақат бибиё бачата. Пештар ита набуд, соли гузашта и касало гап хабар ки набуд, да як ҳафта агар 3 рӯз 4 рӯз ки намерафтӣ ҳеч кун намекард. Агар ай 4 рӯз зиёд ки вай мекариб прогулки мекарди, баъд ай терапевт справка гирифта ба мебурдӣ. Ана ҳози ки барои касало хавотиран, ҳамин як рӯз ки прогул карди сраза мепурсанд ки барои чӣ наомад кӯдакат мактаб, касала ягон чия гуфта барои ҳавай мегӯяд заявление бинавис, дар заявление чӣ гапай мақсад, барои чӣ наомад кӯдакат дар ҳамон варақ бинавис ва биёр гуфтанд. ҳаваям мо навистем, коғаза пур кардем, бурдесамаш Садиқу мактаб. ана инҷа ман инфексия рафтесам. имрӯз шанбе ҳа, ин навори ман бигем ай рӯзи ҷумъа шанбе сар меша. ҷоз рӯзи шанбе ман инфексия рафтесам. барои справкаи многодетни семья ответишки бумад, ба сари ҳавай рафтесам. ина ман гирифтам справкаи многодетни семьяра. и справка бисёр лозима ҳада иҷа дар мактаб дар Садиқ барои чӣ документе ки дар иҷа истифода барӣ, и документ дар кори справка. ман ай инфексия буромадам, ман гуфтам як магазин буром, магазини ҷои вай папка барои бачама гирифтам, папка барои мактабаш. بعد یک دو چیز برای میگرفتم برای کمتر از اصلا کمتر همین بیرون ازم میگیرم. یعنی اومدم خونه کمتر پرودکت خرید کردم. یعنی بچه‌ام دا پامپرس گرفتم، مثل خرید کردیم. نه کتاب لنته هم چیزوش یکی سکیتکاس реклама میکنم. Якка сковородка гирифтам, та майда чайда ба кулакора йогурту. дета дига стресс ва гирифтам барои духовка тоза кардан, барои ягон посудара тоза кардан. ина инора мунта инфексия ки буромадам, пеш инфексия да магазини ҷоям посуда чи буд буромадам. ина инорам гирифтам ай ҳамуҷа ҷа булушка кардесам. ман булушка ба творк мавиз хеле
анаҷа булочкаи ман тайёр шуд. Якташа начинкаша ба творка мавиз кардам, якта дигаша шоколадни паста кардам. Наваю даҳанашки маҳкама ва ё шоколадни паста дора дарунаш иш мавиза творка бист. Бисёр ба мазза омадан булочкаҳо. И маззашам хушру наз, хушхур омадан, кӯда маҳқул шид. ҳамин хел булочка пичин ман рӯси тез мепазам, барои ки кӯдако мактаб мебаранд. Тайёр кардма мира 2 рӯз кӯдако гирифтан мактаб бурдан, маҳқул шушид. Бо пафтор ҳамино ман пухтам барои кӯдако. Бисёртар ҳами даруни шоколад ки дохтагим ҳамун шоколадчана маҳқул шушид. Ширин ки ҳаст, кӯдак маънуда фақат чизи ширини маҳқулай. Бо заказ мекунанд ки тайёр кунӣ, мо мактаб мебарем гуфта. Бо дар тоқа бахчона намегирад кадомеш бо дар мактаб дугунааш ё ки иш ҷураш наздикш боша, ба вайрон қатишу мебаранд. инам хеле ҷидо мекунӣ вай айбари ҳамдигараш мулоими хушромад. ҷа баъди обед чид мактаб рафтесам ба сари кӯдакора. Аҳмадҷон қатӣ беру хунак. Саҳарам хел дарахту сафед аёс буд. Баъди обед чид болиам ҳамин хел ҳаво хунукай. Барам кӯдакораи мактаб гирам биёрам хона, баъд садид мерам. Меве гирифтам шои мактаб. Инора бурда да хона мемонам 1 соат баъд ё ним соат баъд бо садид мерам, дигариша меёрам аз садид. ин садид омадем ба сари Сулаймонаи ман ба ҷо шида ва пиштига ки набина гуфта бозӣ дора. давраи кӯдакӣ дигара бепарво, беғамӣ. Сулаймон яко бозӣ дорам ба ҳамдигараш, барфбозӣ. хай тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда худо нигаҳбонтон бошад. раҳмат барои дастгиритон.